салом тамошобинони гиромӣ, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тавсия ҳастед. Хуш омадед ҳама касот ба канали мо. Меҳмонҳои нав шумам ҳама касо хуш омадед. ҳазор раҳмати Аллоҳ ки бо мо ҳастед. Мо дастгирӣ мекунем, дастгири шумо пешравӣ мо мебошад. Кадоми дар канали мо маҳқулай марҳамат, дар омада подписатсия куна, колокольчика зер куна, ки ай видеои нав ба нави мо бохабар боша ва кадоми дар маҳқул нестай бобироя бирава. Подписатсия накуна, тамошаам накуна, лайкам намуна, ягон комментария нанависа, бобироя бирава. Немихи духтаро иҷа боша, немихи ай куртои духтагим, як куртаги майда детскида, ҳами 5 моҳа, 6 моҳа, 4 моҳа материал зиётикад, як куртаворӣ. Мегирам дар ҷиянам курта мекунам, духтари хоҳарамда. Немихи иш ай куртаи худам, як куртача зиётикад. Ҳама ёима шуштагиём. Оз насиб боша, пора мекунам, медузам шуна. Якта. Иш диюмаш. Кристиянка бантик дорам, хисо медузам. Дитта. Сеюмаш. И курта везорча мешавад, шортик мекунам ша, везорчаша. Ва аввадокай бантикай румолча ҳам хеле мекунам. Сета. Чорумаш. Ҳамин диташ ба фикр курта везорча меброи, тамом дигарош ҳам курти холӣ. Чорумаш. Ям куртаи холия. Панҷумаш. Нами хеле на. Хая румолча мекунам. Румолча. Ҷиянам 4 моҳая, давай курта мекунам. Хая иқаки зиётиёшуна. Иқаки зиёти. И баду я шарф кадем. Немқа зиётимон, яки ҳич намеша. Я румолча мекунам хай. Румолчи май дар бекунша. Ҳами. Немқа духтаро ози насиб боша. Бачаҷона хоб боша, ёи пора мекунам. Ай қафаим курто мешам, ҳами рӯз буд кунам тезтараки. 5 ай дига коро мондагӣ. Ҳана духтаро мо прогулка биромадем. Бери гармакак, гарм хунук не. Намихел духтаро бо мо боше, дастгира фаромӯш накунем, фикрҳои хуби худтона бинависе. Чӣ саволе доред ку бинависе, дар саволатон ҷавоб метем. Мо аз бачаҷона гирифта прогулка биромадем. Ой, как заист бачаҷонима. Иқа прогулка мекунем, мегардем. Ба магазин мерем, харид мекунем. Чизе мехостад муна. Ба маза мехарем, мебиёем, мешинем, мехӯрем. Поезд гузаштасе, овози поезда бинед. Уже тирамоҳ, хазонрезӣ сар шидаga бинед. Ҳама зард. این جای ما همش درخته، جنگله، یه جای جنگله جای ما. انا میخواد دخترکات. انا دخترا اکما مغازین اومدم، از میدرویم. خرید میکنیم. با айрах мегзарем, усу мерем.
супунуда чӣ ҳастай? омадам чӣ мегирам? сир гирифтам, чипс гирифтам. йогурт мегирам. ам йогурт беҳад мана махбул шудага. сироп мегирам. вагон шоколад, хеле чизо мегирам. салфетка мегирам. Не салфетка, ёдам ромада. Салфетка гирам бачаҷонимда. шаста дошта. короче намерам мегирем духтаро. иш чӣ қадр салфетка боша? духтаро ма биромадам магазин монетка. ҳозир пункт чӣ рафтистам. уҷа бирам заказ магирам. ба хона майда хона мерем. бачаҷон мая хоб гирифтае? халид халид ҷон пис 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 пишака бина. метроем. духтарам омадем дар пешаи подъездмон шитем. ҳавои тоза бештем кати бачаҷонмон қашидем гуфтем ҳавои тоза салқина гуфтем гапо ва медурем хона. бачаҷонима гавдеса ҷонофи намехе духтаро. духтаракҳои хушрӯ, ҳамаи шуморо ман хушхабар дорам.
хушхабар чияй? хушхабар инае ки мехоҳӣ 20 рӯз пас соҳиби ойлик шавӣ пул гирӣ. 20 рӯз пас дар ҳеҷ ҷо ин хушхабар нест. Дар ҳеҷ ҷо шумо 20 рӯз пас пул наметиҳад ки ма пул агир дар 20 рӯз кор кардӣ, 1 моҳ кор мекунӣ, зур мезанӣ, баъд пула метиҳӣ. Ай сар то бегаҳа иҷа давхалӣ нест. Ай духтаро иминои ма хидам. Ай сар то бегаҳа кирта медузум миёндард мешӣ. Ай почуҳот мемонӣ, ба пул мегирӣ. Не ки ман нафаҳмидам ки дар иҷа кор буде, дар компания Faberlic регистратсия обучен, ино ҳамаш омӯзиш бепул. духтаро номерои дар рӯи экран мебинӣ. апай Аниса нависе, ҳамаша регистратсия карда метиҳатуна. регистратсия обучение омӯзиш ҳамаша нишон метиҳатуна. то қои баланд расидатуна ёрдам мекуна. апай Аниса беҳтарин инсон ай, беҳтарин шахсият ай ки ҳамаро дастгирӣ мекуна. ҳамбоно гуфта намонам ки аз 16 сентябр то 23 октябр калонтарин аксия рафтесай дар компания Faberlic. як хушхабари дига ин ай ки рӯзи 28 октябр дар шаҳри Москва калонтарин конференсия мешавад. кадоми регистратсия шудагӣ нестаед, ромада тезтар регистратсия шава, номнавис куна, якум каталогда конференсияда иштирок куна. насиб иншааллоҳ рӯзи 28 октябр дар конференсия вомехӯрем. духтаро ҳадаҳаша куне, кӯшиш куне ки дуромада кор куне. шумо ҳеҷ ка ҳамихе пули тайёра ма оварда наметавонед ки ма гир пули тайёра. меҳнат мекунӣ, меҳнат шараф ай. фақат ба пеш гапи ҳеҷ кара гӯш накуне, ба гапи дили хитон куне. духтаро немехе духтаракои хушрӯ ранги ма дар то айсар то бегаҳ кирта духтар нашинену. ин айҷа онлайн кор будай. ҳамин вақт ёфтӣ корта буд мекунӣ чиз онлайн. вақт наёфтӣ тречка маҷбур намекунад ки биё шин дар сари кор ин кора буд ки барав давоми корта куне. немехе духтарако дуромада апай Аниса нависе, ай номи мо салом ге. апай Аниса ҳамаи шумои дастгирӣ мекуна. на духтаро распаковка чек. якта чипс гирифтам, якта сосиска, як пачка, як пачка дига салфетка барои бачаҷону, 120 салфетка, 4 та сироқ гирифтам. беадами сироқо ба мазза ҳай. 4 та хел сироқ, якта сир, 2 та шоколади Alpen Gold, 2 та Alpen Gold, якта йогурт. ҳамин йогурт беҳад ба мазза мада маъқул шудаги ай. фақат ҳамин мегирем ки беҳад ба мазза йогурт. баъд 3 таи дигар сок барои бачаҷонум. ай 4 моҳа, 3 та сок бо пюре агуша, неми хеле севи, ям ай 4 моҳа. так 2 таи гирифтам, 2 та сев гирифтам, 2 та кабачок, 2 та кабачок, 2 та сведони капуста гирифтам. як чоз додам. хурдак аввал нахурд, баъд хай хурд. боз бо ниму нимкола зубонша буроварда дили нохоҳам бемазза ки ҳаст намехӯра. севира хушрӯ мехӯра. немехе духтаро якта чихелтун заказ ай тунда чи гирам. немхели подгузник якта хагис беҳад неки хушрӯ буда. ма у дафъ гирифтам, гуфтам ку чи хеле ҳаст нест. ба мегумтона пӯстуш ягон чи нашуд, комфорт мулоим, пӯстаиш хушрӯ неки ҳеҷчи намешудай. дар пӯсти бачи ма форид неки ҳамин памперси хагис. немхели духтаро нах хариди имрӯзаи мо ҳамин қадр. на духтаро хамир карда будам, баъд омадам прогулка, омадам хамирам уже расидай. рост кардам, 5 дона шуд. калон бад майда майдӣ бадам нехай средний да.
باید قرو گیرد تا دخوفکه گرش دانه زرشا پشونه ای همه لطای خمیر پیچانی ما روغن که میاد بدری خمیر روغنی میشوند راست میکنید نه همش روغنی میشن میشویشه سران داغش میمونه این برای همه خمیر پیچانی